Салом апао, хоҳаро, салом дузандаҳо, салом ба ҳамаи тамошобинон, ки маро нигоҳ карда истоданд. Анакнун имрӯз духтани ҳами киртаро нишон медиҳам. Чихеле як-ду видео пеш аз ин даҳани кирташро нишон дода будам. Духти кирташ даҳан хеле фасонаш якпара, кашилок меганам хеле. Разрезаша як тараф, остинош резинкадор, витичкаҳош карсет бо астаги каш. Гуфта буданд ки тарзи клекниша нишон дитен, ҳами чихе мечаспонен, ҳами тарзи клекни метражнишам дар охираш ҳастай. Духтаро бо диққат нигоҳ кунен, ҳамаи ҳами киртои ма қариб як хел духт доранд. Разрезаш аз як тараф омадагиай. Духтарои хушрӯ, ҳами киртапоракнии ман ҳамаш як намудай, як тарз қати пора мекунам духтаро. Аввал кокеткаи пеша даҳани киртаро тайёр карда, баъд дар хича тоқа таг карда, таги каша мебарам, витичкаҳоша тайёр мекунам. Хоҳ витичкаи релефни боша, хоҳ витичкаи бари синаи таги каш, ҳамёра ҳамаша тайёр мекунам. Баъд вақте ки тайёр кардам, баъд болои пиштак дамонда пиштака мебарам. Барои мешавад ки нагда вақте ки мо таги каша якхела мебарем, ба ма пешда витичка мемонам, пишда не, ва пешаш ай пишташда майдагӣ мекуна. Манам хеле духтарои хушрӯ китфа мемонам ҳозирашда 11. Поён намезанемша, сразу 17 сантиметр мезанам. Чоркунҷаро ки кашидем манам хел, ай кунҷи ҳами чоркунҷагӣ витичкаро мекашем. Нӯги синаро чен мекунем чанде аста, витичка обыкновен. Ҳамаи ҳамёра духтаро ман дар чӣ фаҳмондагиам, дар любой видеои ман ҳастай. Манам хел витичкаи бари синаро мекашем. Таги каша мебарем, витичкаро медузем. Ана баридемша духтаро. Ана ки учук қатӣ мегузаронем дар ҳар ду тараф. Сахт меҷиқем, учук мешава, ҳар ду тараф даки пай монд, мегирем витичка медузем. Витичкаро ки духтен, духтаро учук мекунен. Ҳами учуқатӣ сару кор кунен. Бисёр дузандора ман дидам духтаро. Дар пишо медузанд, ҳамаро медузанд, баъд мехезанд якҷоя ё ду курта ё изорам хел пора духтагишона учук мекунанд. Шумо ҳар як дарзи духтагитона духтаро учук кунен, ҳам кирта шина места, ҳам мақсад киртаро приятно тамошо кардан, ишта нигоҳш кардан. Ана духтароям хеле бари буландии синаро мегирен, хеле кушодиша мегирен, ай тарафи қафо бо як борга ҷои витичкаҳотонро туғрӣ карда, баъд мегирен медузен. Ё ки метавонем ки и параша сахт бикашен, тарафи дигарша дар болош монда, дар болош мезанем, и тарафашда мегзара. Ана витичкарам ки духтам, учукшам кардем на. Ҳатман учук кунен. Ам хеле учук кунем ки духтарон хеле дарзаку, ам ҷои витичка маълумам набоша, бо хуб мешавад, хеле хушрӯ. Аки духтаро пиштакша мемонему, ай болош пешака, баъд пора мекунем. Баъд духтаро аҳамиятем ки ман фақат пиштака, ай пешак 1 сантиметр майда пора мекунам. Ина ҳози пиштака мондам дар болош пешака, ай поён 1-2 сантиметрша поён мекашам, пиштак мешавад калтатар. Барои и 2 сантиметр ҳаққи пеши бар ки мебардошта места, пеши бар барои ка ай поён пешаш калтар натова. Баъд анам хеле учук мекунем, чанд сантиметре ки байна мондагиен то поён анам хеле чен карда меравем.
рости ҳавая ба айпоён разрезтона мемонем. Бо метавонем ки ҳамия бибирен бо айса ранги разреза медузан бридагӣ аверлок мезанем медузен ҳами витичкара я параша барое ки дар болош баъд нигинои клейка мебиёд серавно у дарзи шумо наметова. Таи каша акӯ мекоем айсар китфа кашдим 1 сантиметр поён монда. Ана обхват грудира гирифтам 50 сантиметр. Ана пешак мо таи каш бридагиаку як бор чен мекунам ки чанд шид камакак майдагӣ кард. Ана акнун бо 1-2 сантиметрига бо поёнтар мезанем. Ина 18 монда. Ана ки дар ини 18 аввал 17 буд ку вақте ки мо вутичкара духтем камакак майдатар шид. Барои ин қавр 18-19 сантиметр дига мемонену баъд дараша полукруг бо мекашенай сар. Ана ки дафъа якҷоя қатъи пуштак мебирем. Таи каш бояд аймо 22 тайёр шубоя. Мағози ҳамҷода қариб 25 сантиметр мондагим. 1 сантиметр дар китф медроя 2 сантиметрш айбари дарзи баракӣ монагу дарзи ҳамҷара ҳамҷода дарз мебиянам. рости гап ҳам хеле ҷадвал дошта бошем бо хубам ҳам нави ҷадвал рости гап ҷадвали пештарам майдатар буд намешид ҷадвали калон қатъи удобни будай сантиметр қатъи камтар каҷала мебиёяд. бо ҳамин бозор рафтам бовар кунед духтаро чанд намудам хе ҷадвалҳои хушрӯ ки любой хел намуди қолабам мекаша. ана витичкаи таи кашам бинед маълум кардам. вақте ки пеш витичкаи бари синара духтагӣ ҷош маълума ана иҷара метавонед ки то кинҷи ҳавая бидӯзед. Фақат кинҷора намечаспонед тамом. гарданша боша ҳам хеле қариб 1 сантиметр айнукш зиёдтӣ мемонем. 2 сантиметр гарданша поён мезанем. Дигар ҷоша ҳамаша ранги ҳами қолаби кашидагие ки ай болош кашидем ҳамура ба ҳамун қолаб мебирем ба болои мело. камкак дар ҳами қайчи ғам додестай дар материали поён дар простини поён часпидестай. болои линолеум да боша поракуниш беҳад зурай қайчи давида мерава. столи поракунида зурайда мақсад духтаро. ана таги кашда расечка мемонем фақат дуташа дутаи пуштака не расечка мемонем ҳамхе витичкара медӯзем. ан агар духтаро хоҳем ки витичкаи релефни ку ҳами витичкаи болои сина қатъи метавонем ки анам хеле поёнтар равем. миёна меёвем просто ай боло чанд дагҷоя миёнаш рости миёна меёвем баъд ҳамун хат мекашену метавонем ки релефни бидӯзем баъд ҳамун ҷои миёнда омада танг шавем. бо метавонем ки ҳамия трапеция занем поёнша секунҷа то поёна кушод гирем поёна. ана барои поён разреша ёфтан ҳами чанде ки дар мобайн мемонем хеле монда равем ки отметкатон туғри шавад нуги сари сина қачиқа чен кард ай нуги сина ба ин нуги сина чанде боша мисол 10 буд 11 буд 12 буд ана хе чен карда мерен утюг мекунен ҳамун дарзи ки ёфтен хате ки ёфтен ай болои сина то поёна ҳамура мел қатъи кашен ки ай тарафи поён ягон 25 сантиметрш разрез мебиёяд. метавонем ки таҷа ҳамун як парара бибирем ранги разрезе ки дар бар медӯзем ку метавонем ки ҳам хеле обработка кунем бидӯзенаш. ина духтаро ҳамаш духтум даршам духтум бароша часпондум. ина хата кашидам. анакун ай поён мебиримш 25 сантиметр.
ина баъди духтагӣ чӣ хеле шидихтаро. Анами хате ки ҳоз нишон додистам ҷадвал қати, анами хат утюг кардам. Аввал мел қати кашидам, ба утюг анами поён 25 сантиметр монда биридиму лабои ҳами лавша бирида обработка карда разрез тайёр мекунем. Ина биридагӣ тайёра 25 сантиметр, лавоша оверлок карда анам хеле гирдак мезанем. Баъде ки гирд задем, и болош гирдак мешава ку оверлоқати. Барои ин қа айсини дирн камакак чени аввалша чени ним сантиметр оста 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 духта то болора ранги вытичка мерем дар ҷое ки мошина хидишки биромад. Ба вақте ки айсини берун нигина клей кардем, вай наметова ёки муҳра духтем, наметова ҳавай. Аммо дарзаки духтагитон маълум намешава. Мана духтаро нигоҳ кунед чӣ хеле аккурат наомад. Анам хел медузена, ана айсини дирон гуфтам ку ним сантиметр қапида, анам хел ҷои гирдиша. Ина бинед чӣ хел борика кард духта духта где-то ягон 10 сантиметр боло рафтам. Оста оста ба нӯкшда биромадам. Метавонем ки ҳамта рости ҳамина то пеши вытичкара релефнида хушрӯтар бомебия. Релефнида мебирем, хидаш уже ҷош туғрияй. Ана дафъа клей карданда духтаро гуфтанд ки клейкуниша нишон надоден. Духтаро манам хел клей мекунам. Так дирни қавати байни ҳарду ва ё да ягон албома китоба мемонаму аввалша клей карда дар материал не дар пуштаки ҳами нигина ҳами метражни клей мекунам духтаро ки барои материал чӣ хела тарав мекаша мегира безеб мешава, мумкин ки хеле тит шава метова баъд. Анам хел клей карда утюгка ягон чизи вазбинака дар болош мемоненам, хел ба ҳамун хати рафтагитон оста оста клей кардан мегирем. Хел духтаро оста оста то поёна клей мекунем, ҳами ягон чизи вазбинак монда меравем. Баъд тез ай болош нагирем, монем хушрӯ қоқ шава, баъд дуюм тарафша кунем ки все равно часпиданаш камакак қийтаракай. Ана тарафи дуюмаш. И пешаки айсини дирн ҳам дарз дора, ҳам флизелин дора, ҳам мисол аптачкаш чӣ хелай